Чӣ да форекс ака дар Тоҷикистон ҳолиам замин шидагӣ несте? Бародаро, форекс дар Тоҷикистон замин шидагиай, достаточно одамо кор мекунанд, одамое ки именно трейд мекунанд, бисёрам одамое ки кор мекунанд, форекс заниматься мекунанд. Не ки сабабаш дар чия, ман фикри худро мегӯям. Ба фикри ма, ки форекс дуруст нестай торговля ш, ай ҳамин сабаб бисёриҳо торговать намекунанд. Яъне ки торговля и форекс худаш ҳалолай, дурустай, не ки кредитный плечо торговать мекунанд, не ки фьючерсы торговля мекунанд дар форекс, ҳамиш дуруст нестай, ҳалол нестай. Ҳастанд баъзе одамое ки, яъне, 20-30 фоизи уламо, ай 70-80 фоизиш мегӯяд, ки тамоман дуруст нест, яъне ки 20-30 фоизиш мегӯяд, ки фьючерсы торговля дурустай, не ки определённый условия қатъӣ, фақат лонг позиция гирифтан ва баъзе мисол условия и хича дорад. Не ки бисёриҳо шорт позиция мекунанд, шорташ тамоман дуруст нест, категорически фьючерсный торговля. Ман фикр мекунам, ҳамин сабаб мумкин ки кор накунанд дар форекс. Ва ин фикри шахсии ман буд. Метавонед, ки фикротонро бинависед. Чанд қай шумо ки форекс кор мекунад, ки дар крипта торговать мекунад, метавонед фикротонро бинависед. Аммо крипта торговать мекунем, хубиш дар ҳамие, ки дар криптовалюта спот торговля аст. Агар фьючерсный торговля накунӣ, спот торговля ё ки инвеститсия мекунӣ, со ин чизо дурустанд. Агар шумо ба монетҳои ҳалол торговать кунед, агар ки бихоҳед, ки ёд бигиред, метавонед, ки дар директ муроҷиат кунед ё ки номери WhatsApp дар таги видео мемонем, метавонед муроҷиат кунед барои ёд гирифтан.